Drums are drumming, game is coming. We're waiting, celebrating, hold a standing. нархҳои билетҳоро мегуфти якам моҳи июн. Салом алейкум бародар, меган ами депортора авф кардиан. Ростайда кафедраҳои ҳарбира баъди тамом кардан боз ба хизмат мебаранд. ассалому алейкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Навори имрӯзаи мо ҷавоб ба саволое ки дар комментария ба мо нависонда равон карден, ҷавоб мегардонем ба саволотон. То охири навор тамошо кунед то ба саволои худтон ҷавоб бигирен. Ва як ахбороти нави дигарам пешниҳоди шумо мегардонем ки қонуни нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон то 600 сомонӣ ҷарима барои бераҳмӣ кардан нисбати саг, гов, буз, гӯсфанд ва мурғ. ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунем ки чемпионати Европа рафтесай ва шумо метавонед ин чемпионата бо тариқи паримач пешвоз бигирен. Силкае ки дар комментария закрепит кардагием бидорен регистратсия кунен ва соҳиби 30 сомон мешену дар уҷа призи главни мошин мондагие. Силка дар комментария закрепит кардагие. Ай шумо дастгирӣ фақат. Маҷлиси намояндагони ҷумҳурии Тоҷикистон ҳафтаи равон тағйирот ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмуриро қабул кард ки барои муносибати бераҳмона бо ҳайвоноту паррандаҳо ҷавобгариро пешбинӣ кардааст. Пешниҳоди вакилон Рустам Латифзода, Рустам Шоҳмурод ва Ҷамшед Муртазозода барои роҳандозии муҷозоти афроди бераҳм дар нисбати ҳайвонҳо қабул гардида тағйирот ба кодекси ҳуқуқвайронкунӣ ворид шудааст. Яъне ки Маҷлиси намояндагони ҷумҳурии Тоҷикистон тағйирот ва иловаҳо дар кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ворид кард ва ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида мешавад шахсияте ки бераҳмӣ мекунад нисбати ҳайвонотҳое ки мо номбар кардем. Баҳриддин Зиёӣ, вакили парлумон, зимни муаррифии тарҳ гуфт: барои муносибати бераҳмона нисбат ба ҳайвонот ва паррандаҳо аз ҷумла ҳайвоноти бесоҳиб, яъне мавриди шиканҷа, латукуб, азобу уқубат қарор додан ё содир намудани ҳаракатҳои дигари зӯроварӣ ки боис ба маъюбӣ ё ҳалокати онҳо нигаридааст, ҷарима аз 3 то 5 нишондиҳанда ё аз 180 то 300 сомонӣ пешбинӣ шудааст. Як нишондиҳанда ногуфта намонад ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон баробар мебошад ба 6 сомонӣ. Тибқи қисми дуюми моддаи 277 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ барои бераҳмӣ нисбат ба ҳайвонот ва паррандаҳо ба мақсади ғаразнок ба таври оммавӣ ё бо истифодаи интернет ки боиси маъюбӣ ё ҳалокати онҳо гардидааст ва ё дар ҳузури шахсони баръалои хурдсол содир шуда бошад, ҷарима ба андозаи аз 5 то 10 нишондиҳанда ё худ аз 300 то 600 сомонӣ таъин карда мешавад. То ҳол дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои муносибати бераҳмона нисбат ба ҳайвонот танҳо дар ҳолатҳои ҷавобгарӣ татбиқ мешуд ки боиси ҳалокат ё маъюб шудани онҳо мегардид. Зиёӣ мегӯяд, дар амалияи ҳолатҳои будане ки муносибатҳои бераҳмона нисбати ҳайвонот ки боиси маъюбӣ, марг намешуданд, беҷазо мемонданд. Маҷлиси намояндагон бо қабули тағйирот дар кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ҷавобгарӣ барои бераҳмӣ нисбати ҳайвоноту паррандаҳо бештар кард. Бародарони азиз, касое ки дар Федератсияи Россия қарор доранд ва мехоҳанд ки ба спорт, ба варзиш машғул шаванд, вале танқисӣ мекашанд ва намедонанд ба кӣ муроҷиат кунанд, рақамҳое ки дар рӯи экран ҳастай занг бизанед ё ки дар WhatsApp-аш муроҷиат кунед. Шуморо барои машғул шидан ба варзиш дар Федератсияи Россия дастгиритон мекунам. Ҳабибулло Назриев нависад: салом алейкум Сорбон додарам. Бисёр видеоҳои пурмазмун бо маънӣ дар ҳаёти имрӯза лозима. Ташаккури зиёд, вале дар аввали ҳар барномаҳо курси сомонӣ ва долларро мегуфтед. Бисёр хуб мешуд. Ташаккур. Бародари азиз, мо кӯшиш мекунем ки дар ҳамаи видеоҳо пешниҳод бигардонем. То ҳадди имкон гуфтестем дар аввали видеоҳомон курси доллар ва рубла. баъзе вақтҳое мешавад ки фаромӯш мекунем, узр мепурсам. Ҳасан нависад: ассалому алейкум акаҷон, нархҳои билетҳоро мегуфти якам моҳи июн то охирша чанд сум мегуфти акаи Сорбон? Аз Федератсияи Россия дар назар дошта бошӣ, агар видеои динангӣ моро бидро тамошо ки оиди ҳама нархномаҳош гап задагӣ ҳастем ва оиди моҳи июл ҳам гап задагием. Агар аз ҷумҳурии Тоҷикистон дар назар дошта бошӣ, 500 доллар дар бар мегирад. Ғарибача нависад: арзон шида 23 000 ки хит кард.
бародари азиз, бале арзон шидай, бо як бори дига ма қайд мекунам ки арзон шидай. Вақтҳое буд ки билет аз Федератсияи Россия барои ба Тоҷикистон омадан 100,000 рубл одамо харидорӣ мекарданд ё 150,000 рубл харидорӣ мекарданд. Як вазъияти танге буд, як 7 моҳ 8 моҳ ё тақрибан 1 сол пеш ки 100-150,000 рубл да одамо билет мехариданд то ба Тоҷикистон биёянд. Мо ҳамун лаҳзаҳоро гуфта мисол меорем ки оста ба гузашти вақт то имрӯза арзон шиданд. 150,000 рубл гиҷо ё 100,000 рубл гиҷо 20,000-25,000 рубл киҷо. Замира нависай: салом акаи Сорбон, духтарчамда 7 июлда билет гирифтам ай Тоҷикистон Москва. Мегам бо карантин мешава, ҳамира мефаҳмидӣ. Раҳмат пешакӣ. Карантин то рӯзи 20 эълон карда буданд, яъне 19 аллакай ба анҷом расид, танҳо дар дохили Москва ва пас аз 19 шурӯъ карда гуфтанд ки боз кушода мекунанд ва дар оянда боз баъди 20 карантин мекунанд ё ки намекунанд. Ин чиз оли маълум нестай. Агар ки ягон чиз тасдиқ шид бо ягон пешниҳодо шуд, ҳатман мо дастрас намуда ба шумо пешниҳод мегардонем ахборотро. Абу Ҳамза нависай: ака хеста як навори зебо кун, нархи билета рафта пирс аз аэропортам, як навори живой тайёр кун. То кая 6 барнома мебарӣ? Барои подписчикот як бор ай креслат хези ҳичӣ намекуна. бародари азиз, беҳтарин комментария нависонда ва ин комментарияро бисёри нафарорам нависондагиян. Хостум як чиза дар инҷа қайд кунам ки бисёри шумо мегӯед бира авиакаса сиёмка кун ва нархи билета пирс. бародаро, хоҳаро, апаҳо, чӣ хеле ки шумо блогерои Россияда қарор доштагиро мебинед, мисол тоҷикое ки дар Россия қарор доранд блогерӣ мекунанд, ӯво мераванд пурсон мешаванд, дохили аэропорт мераванд сиёмка мекунанд, авиакасаҳо мераванд сиёмка мекунанд, вале дар ҷумҳурии Тоҷикистон ин гуна нест. Мисол мегирем, агар авиакасаҳо бисёрш шахсияй, мақсад дар ӯ аму коргаре ки дар онҷа қарор дора, мисол ман мерам пеши ам коргар медирам, вай мега мара сиёмка накард ё мега ҷои мара сиёмка накард, дар ҳоле ки вай намемонад сиёмка кардан, ман ҳаққу ҳуқуқ надорам ки маҷбураки ӯро бигирам сиёмка кунам корхонаша ё ки ҳамун шахсията худша маҷбураки сиёмка кунам бигирам дар интернет партом. Ва як чизи дигарам қайд карданем ки маҷбураки сиёмка карда партофтан ё беиҷозати як кас сиёмка карда партофтан мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷавобгарӣ мекашанд. Яъне ки мумкин нестай берӯзигӣ ягон кас ӯро навор гирифтан ё ки дар интернет паҳн кардан. Ба ҳамин хотир ин чизоро шумо ба назар бигирен, ҳамин гуна комментарияҳо нанависонен дигар. Абдулло нависай: ака гуфтаем ки границаи Узбекистон Тоҷикистон кушода шудай. Оё Ойбек кушода шудааст? Бародари азиз, ман нагуфтам оли граница кушода шудаги, мумкин то нодуруст фаҳмидаӣ, вале кушода шава бояд. Раҳмонов нависай: салом алейкум акаи Сорбон, шумо нархи билета 21,000-23,000 рубл мегӯед. Вақте мо авиакаса мерем 6,000 сомонӣ боло гап мезананд. Бародари азиз, вақте ки видеоро тамошо мекунед, бо диққат тамошо кунед ки ман оиди куҷо гап задастам. Яъне ман 21,000 рубл ё ки 25,000 рубл ки гуфтам, вай дар назар аст аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон. Вақте ки ман ай ҷумҳурии Тоҷикистон барои Россияро гап задам, гап мезанам ки мисол билетҳои ай Тоҷикистон ба Россия. Ҳамин чизоро хушрӯ гӯш кунед ва хуб бифаҳмед. Ҳусейн Ибронов нависад: ассалому алейкум ака, ман билета гирифтам ай Внукова ба Қарши 8,000 гирифтам ай Узбекистон, хушрӯ ба регара рафтам, шукри Аллоҳ хона даем ака. беҳтарин ай бародар, худованд ки ҳаматон ами коротон буд шава ба осонӣ ва ба арзонӣ. Рустам Қобилов нависад: салом Сорбон, ман фақат видеоҳоятро тамошо мекунам. Михели гапҳои қабеҳ менависанд, ҳаминоро чорни список кун. Касе ки ҳамитари издиватса мекунад, чорни список кун ё ки ба Аллоҳ супор. Худашон ягон кор карда наметавонанд. бо барои та ҳам хеле гапҳои бадахлоқона менависанд. Инҳо саго ҳастанд. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошӣ бародар, овозат хаста нагардад. Доимо канали юристиҷаи ба пеш. Рустам дар шаҳри Сургут. ҳазору ҳама нафароида ки ҳам хеле суханои хуб менависонанд ва мотиватсияи моро зиёд мекунанд. Албатта ки мо ба ӯ гуна шахсиятҳо аҳамият наметиҳем. ҳамин қадар ки ба ё вақти хичона беҳуда сарф мекунанд, комментария менависонанд, вале мо аҳамият наметиҳем. Назиров нависад: ака барои юристиро фаҳмидан онлайн ёд гирифта мешава? Албатта мешава. Мешава ки ту бо тариқами интернет ҳамаи дарсоша боомӯзӣ.
чунки айни ҳол ҳами дар интернет ҳамаи чизои ҳуқуқӣ ҳастанд. Мисол медарои кодекси ҷиноятиро мехонӣ, кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмуриро мехонӣ, конститутсияро мехонӣ, кодекси гражданиро мехонӣ, кодекси оиларо мехонӣ. Умуман чизе ки дати дар кораи барои илми ҳуқуқа хондан асқит кардан, ту метавонӣ ки аз интернет ҳамаша дастрас кунӣ. Як каси дига нависад: салому алейкум Сорбон, дар бораи переселения як бори дига мегуфтен, ман медонам шумо навор кардагиен оиди ҳами программа, лекин навора ҳами қадар ҷустуҷӯ мекунам, намеёбам, илтимос бурад. Бародар, дар описанияи видео ссилкаи ҳамун навора мемонам, бидро тамошо ки ҳамаи маълумоташа онҷа дастрас карда метавонед. Шуҳрат Асоев нависад: салому алейкум бародар, меган ҳами депортора авф кардиян. Ростай дар ҳами саволи мо ҷавоб медоден, миннатдор мешидем. Депортора авф кардаги нестанд шахсиятҳое ки депортатсия шудагиянд, вале шахсиятҳое ки дар дохили Россия қарор доранд ба ово шанс додан, фурсат додан ки ҳуҷҷатгузориҳошона дуруст кунанд, то ки депортатсия карда нашаванд. Мисол шахсиятҳое ки дар Федератсияи Россия тӯли чандин вақтҳо бе документ гаштагиянд ё ки бе документ кор кардагиянд, анаmu шахсиятҳоро фурсат додагӣ ҳастанд ки айни ҳол биёен мисол аз сари нав ё худтона ба қайд бигирен ё патент кунен ё регистратсия кунен. Умуман ҳама касое ки ғайриқонунӣ қарор доштагиянд ҳамвора фурсат додагӣ ҳастанд. Ва ё бо шахсиятҳое ки ягон штраф кардагиянд, ягон нарушения кардагиянд бояд штраф биспоранд ва боз бояд депортатсия шаванд, ӯ шахсиятҳоро ҳам фурсат додагиянд ки биёянд штрафҳошона биспоранд, депортшон намекунанд. Абубакр нависад: салому алейкум ака, ман занма қатиди фарзандам Новосибирск оварданем. Билета ай Новосибирск бигирам ё ай Тоҷикистон бигирам? Хубай меган ай иҷа бигири Somon Air қабулат намекунад. Албатта махсус ширкати Somon Air бо тариқи электронӣ харидорӣ кардани чиптаҳоро манъ кардаги айни ҳол. Яъне шумо аз Федератсияи Россия наметавонед ки билет бигирен барои шахсияте ки дар Тоҷикистон қарор дорад ва бо ширкати Somon Air дохили Россия шавад. Аз дига ширкатҳош мешавад, леки ай Somon Air намешавад. То қай Тоҷикистон билет мехарибу мераи Россия. Комрон Раҳмонов нависай: нашод Тоҷикистон ва Германия. Бародари азиз, ягон маълумот нест дар ин бора. Савол дода ки ягон ахборотҳои нав ҳаст ё ки нест. Мутаассифона дар ин бора ягон ахбороти нав нест. Ба ҳамин хотир дуюм бора ё сеюм бор комментарията нависондӣ. Мақсад ҷавоб надода будам аз сабабе ки ахборот дар ҳамин маврид нестад. Алимов нависад: салом акай Сорбон, меган кафедраҳои ҳарбира баъди тамом кардан боз ба хизмат мебаранд. Ростай раҳмат ака? Албатта ростай. Як ҳафта пеш қариб ман видео кардагием, дар ин бора гап задагием, ҳамаша фаҳмондагием. ҳар шахсияте ки ва ини кафедра хондагиай, мақсад ворам баъди буд кардани донишгоҳшон мераванд 1 сол хизмат мекунанд. Бек ТВ нависад: салом алейкум акай Сорбон, одамои депортшудагиҳо ба Россия чӣ хел рафта метавонанд? Қонуни нав барои ваё дахл дорад? ҳиҷомат чия? Илтимос ҷавоб дед. қонуни нав барои шахсиятҳое ки депорт шудагиянд дар Тоҷикистон қарор доранд, барои ин шахсиятҳо тааллуқ надорад. Яъне ки авфи шахсиятҳое ки депорт шудагиянд авфи ин нестад. Ва ҳиҷома нависад. ҳиҷомаро мо дар назар дорем. ҳиҷома бародари азиз аз давраҳои пайғамбармон омадаги суннати пайғамбар барои ҳамаи бемориҳо беҳтарин кора, яъне беҳтарин амалай барои анҷом расониданаш тавсиятон метавонам ки бирен муроҷиат кунен ҳаму шахсиятеро ки мо реклама мекунем барои ҳиҷома кардан, барои ҳамаи дард фоида дорад. Ҳасан Урозов нависад: салом акай Сорбон, Туркия ва Россия кай кушода мешавад? Туркия ва Россия бояд 15 да аниқ мешид, зеро ки то 15 ҳамин моҳа баста кардагӣ будан парвозоша ва гуфтам пас аз 15 кушода мекунанд, вале мутаассифона ягон гапи нав нест, ягон ахборот ҳам нест оиди кушода шавиш, то айни ҳол баста мондагии парвозош. Қурбонов нависад: оиди через Узбекистон як мушкилӣ дора, ҳамира аниқ кунам ба кадом аэропорти Москва, барое ки моро дамадед гуфтан Внуково фаромадем. Бародари азиз, оиди через Узбекистон ма гуфта будам дар комментария бисёри нафаро нависондагиянд, махсус видеое ки айни ҳол ма комментариҳоша хондаистам. Видеои рӯзи 20 май. Номи видео билетҳои моҳи июл дар фурӯш биромад. Ин ҳами видеоро бидроин комментариҳоша бихонен. Зиёда аз 30 та 40 та комментария нависондагиянд ки
оиди ба Узбекистон чихе Тоҷикистон омадан ё ки аз Тоҷикистон через Узбекистон чихе Россия рафтан фаҳмондагиянд. Ман дар видео нахондумшон. Бидроин аминҷада маълумоти пра ҳаст дар комментариё. Шоҳ наиста душанбе чихеле биромадай билетҳои моҳи июл ё арзон шида билет ҳастай ай душанбе. охирон боре ки оиди нархнавош авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод кард ба ҳама $500 гуфтагӣ буданд, вале бадии дигар тағйирот ва иловаҳо шидагӣ нест оиди нархнавои билет аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Россия. Як каси дигар неста ягон чира атминид намекунанд арзонай билет через Узбекистон бигирен равен бародаро. Значит ҳамун рӯзе ки ту рафтай ҳамун рӯз атминид накардиянд. Лекин бисёре аз рейсҳое ки через Узбекистонай ба дигар рӯз мемонанд ё ки атминид чон мекунанд ё ки билетҳошона фалшивӣ мебуроранд. Умуман мушкилиҳо ба сари ҳамун шахсиятҳое ки через Узбекистон билет харидагиянд ба сари бисёри нафарош меояд. Бо дар ҳамин наворои интернетӣ бидроин хитон тамошо кунед бисёри нафаро видео мекунанд мепартоянд ки через Узбекистон билет харидан чӣ воқеаҳо рух дод. Меоянд бисёри нафарош бе мушкилӣ, вале боз ҳаст шахсиятҳоеш ки ба мушкилиҳо дучор мешаванд. Бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар дошта бошед дар комментария саволотона пешниҳод кунед ва дар канали мо обуна шидана фаромӯш намекунем. То барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.